ин маросими ҷанозаи Мадина Мамаҷонова, як ҷавонзани тоҷик аст, ки ҳудуди 4 моҳ қабл мавриди латукуби бераҳмона қарор гирифта буд. Шиканҷаи Мадина боиси сару садоҳои зиёд дар шабакаҳои иҷтимоӣ шуд. дар маросими ҷанозаи ӯ шуморе аз фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ, ҳамкорон ва наздиконаш ширкат доштанд. маросими ҷаноза дар манзили модараш баргузор шуд. падари ӯ, ки дар Русия қарор дошт ва қарор буд ба маросими ҷанозаи духтараш берасад, аммо дидор бо фарзандаш ба қиёмат монд. Мадина Мамаҷонова шоми дирӯз дар беморхона фавтид ва намози пешини 16 декабр ҷасади ӯро дар оромгоҳи Сари Осои Душанбе ба хок супурданд. ба гуфтаи наздикони Мадина Мамаҷонова, ҷасади ӯро аз ташхиси судӣ тиббӣ гузаронида ва сипас ба онҳо супурдаанд. яке аз афроди наздик ба ин парванда ба хабарнигорон гуфт, ки санади ташхиси суди тиббии Мадина дар қабати парвандаи ӯ ҷой дода мешавад ва эҳтимоли бозбинии парванда дар назар аст. наздикони Мадина Мамаҷонова нахостанд дар ин робита суҳбат кунанд ва монеи наворбардории хабарнигорон шуданд. рӯзи 14 декабр додгоҳи олии Тоҷикистон Парвиз Давлатов, ки бо Мадина Мамаҷонова робита дошт, ба 8 соли зиндон маҳкум кард, вале бар асоси қонуни Афв ӯ ба 5 солу 2 моҳ бояд дар зиндон бимонад. 2 рӯз қабл табибони бемористони қарияи боло, ки Мадина тӯли 4 моҳ онҷо бистарӣ ва дар ҳолати беҳушӣ буд, аз беҳбуд шудани вазъи саломатии ӯ хабар дода буданд. Мадина Мамаҷоноваи 32-сола, ки моҳи августи имсол дар муноқишаи оилавӣ сахт латукуб шуд, то кунун дар ҳолати комаи сунъӣ дар бемористон буд. то 2 моҳ касе барои осеб расонидан ба ӯ ба ҷавобгарӣ кашида нашуд. танҳо баъди муроҷиати фаъолони маданӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ, мақомот ба қазияи зоҳиран қасосгирии ҳамсар аз маъшуқаи шавҳар таваҷҷӯҳ карданд. додистонӣ рӯзи 1 ноябр гуфт, ки 2 гумонбар дар латукуб ҳамсарон Азизаву Парвиз Давлатовҳоро боздошт карданд. айни замон муҳокимаи Азиза Давлатова идома дорад. моҷаро сабаби аз мақом барканор шудани чанде аз кормандони Вазорати умури дохила ва додистонӣ ҳам шуд.